аз ҳудуди Тоҷикистон ба Русия сафар намудани кӯдакони то 6 сола ки аз қабули ваксинаи зидди фалаҷи онҳо 60 рӯз нагузаштааст манъ гардид. Дар ин бора рӯзи 2 октябр қарори сартабиби санитарии Тоҷикистон қабул шуд. Дар қарор омадааст бо дар назар дошти он ки то 15 сентябри имсол давраҳои эмгузаронии кӯдакон бар зидди бемории фалаҷ анҷом дода шуд ва тибқи мушоҳидаҳо гардиши вирус дар як марҳилаи аниқ муайян карда мешавад, аз ҳудуди Тоҷикистон ба Русия бевосита ва ё тавассути дигар давлатҳо сафар намудани кӯдакони то 6 сола ба муҳлати 60 рӯз пас аз қабули ваксинаи охирони зидди бемории фалаҷ манъ карда шуд. Дар робита ба масъалаи мазкур назорат тавассути нуқтаҳои санитариву карантинии фурудгоҳи байналмилалии Душанбе, шаҳрҳои Кӯлоб, Бохтар ва Хуҷанд, нуқтаҳои санитариву карантинӣ дар нуқтаҳои гузаргоҳҳои заминии сарҳади Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода ва ноҳияҳои вилояти Суғд ки бо ҷумҳурии Ӯзбекистон ҳамсарҳад мебошанд, назорати сафари кӯдакони то 6 солаи Ҷумҳурии Тоҷикистонро ба Русия дар давраи татбиқи қарори мазкур бо дар назардошти ҳолатҳои истисноӣ пурзур мешавад. аз волидайн хоста шудааст ки қарори мазкурро нодида нагиранд ва то муҳлати мавриди амал қарор гирифтани он аз сафар бо кӯдакони то 6 сола ба Русия худдорӣ намоянд.